салом дӯстон, шаби 21 феврал дунёи футболи бузург боз як шаби дигари рақобатҳои Лигаи Чемпионҳоро аз сар гузаронд. Ҳам Лигаи Чемпионҳои Осиё ва ҳам дар Аврупо ҳама аз пушти тамошои бозиҳои ҳалкунандаи ин мусобиқаҳо буданд. Вале як чизро бояд ишора намуд, ки шоҳи Лигаи Чемпионҳои УЕФА таи чанд сол боз дар Осиё машғули кор аст. Бо гапи дигар бигӯем, Криштиану Роналдо аллакай дар Лигаи Чемпионҳои Осиё миёни рақибони худро шикаста аз ҳар бозӣ бегол берун намешавад. Дар чор бозие ки имшаб баргузор гардид, чӣ рӯйдоде буд ва бо чӣ натиҷа хотима ёфт, аз видео имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, баъди Лигаи Чемпионҳо ҳамавақт Лигаи Аврупо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар бозии аввали даври 8-1 муқобили Алфайха дастаи Ал-Наср бар ивази голи Роналдо ғалаба карда буд. Ин дафъа бозингари португалӣ дарвозабони ин дастаи саудиро хафа накард, зеро гол хӯрдан барои бархе аз дарвозабонҳо аз Роналдо аллакай фаромӯшнопазиру қобили ёдовариҳост. дар бозии ҷавобии марҳилаи 8-1 Лигаи Чемпионҳои Осиё зидди Алфайха аввал Отавио голзанӣ карду, сипас Роналдо ба бозӣ нуқтаи пирӯзиовар гузошт. Алфайхаро ба дараҷаи нафасгир карданд, ки онҳо дар 90 дақиқаи бозӣ ба дарвозаи Абло танҳо ба задани як зарба қонеъ шуданду барояшон таоман имкон пайдо нашуд, ки лоақал як зарбаи рост зананд. пирӯзӣ зидди дастаи Алфайхаро албатта қаҳрамони асосии ин дидор дар саҳифаҳояш ба хушнудӣ ба қалам дод ва ба ҳамагон табрик гуфт. Роналдои 39 сола, ки аз соли 2003 боз футболро зеб медиҳаду то ҳол пириро намедонад, бо чунин ранг гирифтани кор боз бо чандин голҳои зебои дигар ба дарвозаи душманон менигарад. ҳарчанд ки суръату шиддат аз он солҳои аввали 2000 набошад, вале мақсадҳои голзанӣ ва дастовардот то ҳол дигар нашудаанд. баъзеҳо агар зиндагии худро ба ёд биёрем, ғайр аз сақичхоҳӣ ва каҷалаҳ роҳ гаштанҳо коре надоштанд ва то ҳол аз тамошои бозиҳои зебои Роналдо сарсафед мекунанд. вале зебогиҳои бозии ин шоҳи Лигаи Чемпионҳо ба дараҷаи ҷолибанд, ки гӯё ҳамаи ин дирӯз буду Роналдо то ҳол ҳамон Роналдои пешин аст. акнун баъди ин сайри сабук дар дербии саудӣ, шогирдони Луиш Каштро тими Ал-Айни Иморотро дар чорякниҳоӣ имтиҳон мекунанд. фикр мекунам, аз миёни дастаҳои Саудӣ агар Ал-Ҳилол дастаи Роналдоро буғӣ карда натавонад, дигарон ҳама дар пешаш хору залиланд. рақобатҳои дохилии Англия бошанд, дар бисёре аз ҳолатҳо росташро гӯем аз Лигаи Чемпионҳои Осиё ва Африқо ҳам ҷолибанд. дар ватани футбол ким кадом дастаи ношинос метавонад бо узви чоргонаи бузург даст ба гиребон шавад. маслан Лутони навкорро бо ин мавсим дидем, ки чӣ тавре барои дастаҳои номошно мушкилӣ эҷод мекард. шаби гузашта бошад, Лутон Таун ба меҳмонии варзишгоҳи Энфилд назди Ливерпул рафт ва нахустин шуда гол ҳам зад. ҳарчанд ки баъди ин гол гумон мерафт Лутон боз ҳам хирагӣ мекунад, вале дастаи клуб зорашро нишон дод. чор голи дигаре ки тирвор ба дарвозаи Томас Камински даромад, на фақат Лутонро аз голи аввали задагиаш пушаймон кард, балки ба Ситию Арсенал ҳам хабар дод, ки имсол дар пойгаи қаҳрамонӣ ба зудӣ поёни филм намешавад. албатта дар 45 дақиқаи аввал шогирдони клуб гол зада натавонистанд, вале аллакай баъди танаффус мухлисони Лутон фақат гол ба дарвозаашон ҳисоб мекарданд. пирӯзии клуб муқобили Лутон бо ҷавонон ба дараҷаи тарсу ҳарос ба дигарон зиёд намуд, ки баъзеҳо онро ҳатто ҷолибтар аз бозиҳои Лигаи Чемпионҳо гуфтанд. маълум аст, ки вақти ҷароҳатҳо Ливерпул надорад одамониро, ки аз курсиҳои эҳтиётӣ дӯстон офаранд. аз ин рӯ хуб мешуд, ки агар то охири пойгаи қаҳрамонӣ ин ҷавонон чунин тарз орому фоидаовар ва голофар бозӣ кунанд. баъди ин пирӯзӣ Ливерпул побарҷо буданашро дар қуллаи ҷадвал нишон дод, вале Ман Сити ҳам акнун дар бозӣ бо дастаи Бортмунд мотиватсия дучанд хоҳад дошт. дар Лигаи Чемпионҳои Аврупо дар доираи рақобати аввали 8-1 дар варзишгоҳи Диего Армандо Марадона миёни Наполи ва Барселона рақобати аввал доир гардид ва он ҷо дастҳо осудагию оромӣ ва сулҳу салоро афзал донистанд. аз нигоҳи натиҷа бозӣ мусовӣ 1-1 анҷом ёфту дар майдон ҳам касе ҳурба накард, ки чизи фавқулода нишон диҳад. Хвича ва Ямал ҳарчанд аз техникаи худ нишон медоданд, вале голзанон ҳам танҳо як тири заданду халос. Роберт Левандовски бори дигар зарбаи дақиқ доштанашро нишон дод ва
мехост ки дастааш пирӯз шавад. Осимхон бошад баръакс исбот кард ки ӯ зур аст ва 100 миллиону 150 миллион нархаш беҳуда нестанд. Як зарбаи рости Наполи баъд дарвозаи Тер Штеген ва як голи Осимхон аз оне мегӯяд ки агар ин нигериявӣ набошад шогирдони Калсонаро дар ҷангал гург мехӯрад. дар бораи ин бозӣ як-ду гап илова кунем. онҷо ду шери маҷрӯҳ ё ду дастаи буҳронӣ дар рӯ ба рӯи ҳам омаданд. Наполи ин мавсим ҳеҷ ба қаҳрамони феълии Италия монанд нест ва дар майдонаш Барселонаи мушкилиҳояш азмуиҳои сари хави зиёдро қабул кард. Наполи ду рӯз пеш аз ин рақобат агар мураббӣ иваз карду ба гуфти худаш корро нав сар карда низ, Барса аз тобистон нақшаҳои нави худро роҳандозӣ мекунад. Зеро хави аниқ тобистон Каталонияи маҳбубро як тараф мемонад ва ба фикрам мисли Месси вақти рафтан сахт гиря мекунад. Барса дар ин бозӣ ягон хел топ буданашро нишон дода натавонисту баъди мусовии 1-1 акнун ҳамаи кор дар бозии ҷавобӣ ҳал мешавад. Хави бошад баръакс аз бозии дастааш розӣ буда, танҳо аз барои голи сардодашуда сахт хафа аст. Вале ҳеҷ кас ба ин гапҳои хави розӣ нестанду бисёриҳо мегӯянд сатҳи пасти бозиҳо ҳардуи дастаҳои Лигаи Чемпионҳоро зеб намедиҳад. Хулоса ба гуфти мухлисон агар зурат ба дастаи миёншикаста аз Неапл нарасад, куҷо худатро ба Реалу Ман Сити наздик мекунӣ. Вале ба ҳар ҳол чӣ хеле ки мегӯянд дунё ба умед аст ва мумкин сар аз бозии ҷавобӣ хави ҳамаи механизмҳоро дар даста дуруст кунад. бозии дигарии даври ҳаштагниҳоӣ дар футболи Аврупо Арсеналу Порторо ба ҳам овард. Ҳарчанд ки пештар ҳам дар Лигаи Чемпионҳо Порто пайваста тӯбчиёни Лондонро ғам медод, ин навбатам ба ин одати хеш хиёнат накард. Арсенал бозам дар варзишгоҳи Драггау аз Порто шикаст хӯрду дигар бора ба Лондон гирён омад. Аслан ғайр аз тӯбдории бемаънӣ ва 7 зарба ба Ким Куҷо, шогирдони Артета дар бозии сафарӣ ягон кори ҳалол ҳам накарданд. Нолоиқии Арсенал дар он аст ки ин дастаи ловзан барои қаҳрамонӣ дар ватан ҳатто ба задани як зарбаи ростам муваффақ нашуд. кӯшишҳои Порто бошанд дар роҳи голзанӣ аз Арсенал дида ба маънитар буданд. хубии кори Порто дар ин бозӣ он буд ки онҳо то сониyaҳои охир ба пирӯзиашон бовар карданд ва ин ғалабаи муҳимро дар дақиқаи 94 ба даст оварданд. Галинаои бразилӣ ки ба дарвозаи холӣ гол задан натавонист, берун аз ҷаримагоҳ бо як зарбаи тобнок дар сониyaҳои охири бозӣ тӯбро аз паси Давид Рая равон кард. ин аллакай панҷумин голи Галено дар 6 бозии охири Лигаи Чемпионҳо буд. агар аз он ду зарбаи Эван Нилсон дар дақиқаҳои аввал якаш гол мешуд, шояд мо сценарии тамоман дигари бозиро медиҳем. Аммо ин ҳама агару магар дар гузашта монду. Арсенал бояд дар бозии ҷавобӣ зидди дастаи Тореми шишаи номус дар бағал бигирад. Арсенал бошад баъди ин бох бори аввал дар 6 бозӣ шикаст хӯрд ва то бозии Ньюкасл рӯзи 24 феврал ҳамаи гандагиҳои ҳарифро бояд ки фаромӯш кунад. Баъди бох бисёриҳо аллакай ба танқиди Арсенал сар карданд, яъне ба дараҷаи ба рақобатҳои Лигаи Чемпионҳо тайёр нест ки дар чунин бозиҳо пои шогирдони Артета меларзад. Вале дар ин миён ҳастанд хушбиниҳое ки ба натиҷаи хуб дар бозии ҷавобӣ нигоҳ доранд. Касе ҳатто мисол ҳам овардааст ки ҳатто Сити замони требл карданаш дар сафар на Реалро мағлуб карда тавонисту на ба дастаи Бавария зур баромад. баъди он ки дастаи Месси дар бештари бозиҳои рафиқонаи байналмилалӣ сархам шуд, пураламовар аз ҳама 6 гол хӯрдан аз Ал-Насри Роналдо буд. ҳамагон гумон мекарданд ки Интер Майами аз аввали МЛС саркӯб мешавад, вале чунин нашуд. Интер Майами аллакай дар даври якуми мавсими нави МЛС ба Реал Солт Лейк бо ҳисоби 2-0 зафар ёфт. Месси ва Суарес дар ин бозӣ як ассистӣ анҷом доданд. голҳоро ҳарчанд Тейлор дар дақиқаи 39 ва Гомес дар дақиқаи 83 заданд, то гол ҳамаи корра Месси ва бародараш Суарес иҷро карданд. агар он бозиҳои рафиқонаро боз ба ёд биёрем, онҷо Интер Майами ҳатто Висел Кобеи Ҷопонро ҳам шикаст надоду танҳо қасди ҳамаи бохторо бе Месси аз Гонконг гирифта буд. хулоса ҳамаи ин ба хайр бошаду муҳим аз ҳама дар чемпионати Америка ҳамаи чиз аз рӯи миллион шавад. ду голе ки ба дарвозаи ҳариф зада шуд, ҳамааш бо миннатдории Лео буд. чӣ гуна ӯ тӯбро ба пеш мебарад ва чӣ гуна пасҳои олӣ медиҳад, ҳеҷ кас инро то ҳол намефаҳмад. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунаш даро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.